Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бинандагони гиромӣ. Ҳозир дар лентаи Ютуб фақат суханҳои очаҷони ман, очаҷони қанди ман буромада. Хай, модара, модар қариб 90 сола, вақте ки мебинад дар Ютуб, мисол, бо як ғазаб, бо як қаҳролу гап задаиста, мебина, мега ки чӯ ира партофтаанд. Хай, дар ҳар як хона ҷангу ҷанҷол ҳаста, мисол, ягон гап паст баланд ҳаста. Бисёр нороҳата очам, бисёр нороҳата. Мега ки и чӣ гапе, ки и дига дар тамоми ҷо гуфтаистанд, тамоми одамо занг задаистанд, ҳамира вай кард. Ина очаи ма, оча ма мара ягон гапи зиёдтӣ гуфтагӣ неста. Ина бачаи калон шудам. Очаҷон, барои ҳами чиз, хай, зиқ наша, барои ҳами чӣ гуфтани ҳасти? Ҳами мардума чӣ гуфтани ҳасти ту? Очаҷон, гап зан, гап зан. Мардума чӣ гуфтани ҳасти барои ҳами гапҳои? Хай, ира ту нофаҳмида гап зада, мисол, мардум гирифтан, амро дар интернет партофтан. Ман гуфтанем ба ҳамин мардум, ки Худои Парвардигори Карим ҳамин одами рӯи дунё да ҳамаш ҳами партофтагӣ ҳам ё рафта суратҳои як кампири дар дуруни гуфти гапҳо, ки ҳаштоду чанд сола, фаҳмидӣ? Ман гуфти амо ки дига ин рӯз гам мезанам, пага гама фаромӯш мекунам. Илтимос дорам, ки ҳамёра дар ҳамин кадоме ки дар телевизора, дар телефона, дар ҷое ки боша, ҳамёра кор кунанд. Охи, мо пон ба лави гур омада, пага мен бирем. Охи, суратҳои мо дар ҳар ҷо чошу прес партофтагӣ. Охи, ман ҳама қа хоҳиш дорам, ҳамин халқи ки ҳамин дар ҷое ки ҳамин суратҳои ма ҳаст, ҳамёра кор кунанд. Бародаро, аз оҳи дили модар битарсем. Мега ки гӯш ку, охи, баъди, мисол, ин қадар тоату ибодат, ин қадар шабзиндадоро, ин қадар намози таҳаҷҷуд хондани ино, хай, ки бачаша ҷанг накарда? Мана соати 3 мехезам. Ки бачаша ҷанг накарда? Мара очам ҷанг мекард, лат мекард, бо меомад пешунда, бо сару рума мешушт, бо насиҳат мекард. Ай ҳама шумо мардум хоҳиш мекунам ва хоҳиш дорам, ки ҳамин чеҳраи модари мара кадоме ки дид дар Ютуб, удалить кунад аз барои Аллоҳ, аз барои Аллоҳ. Мега ки дига мара ягон видео накунем, ягон дар ҳамин ҷангу ҷанҷолтон қуш накунем. Ай Худо бутарсен, ҳамин дар шабакаҳо ҳамин кампири модари мара чеҳраша, мисол, удалить кунед. Дар 90 рафтаиста. Ай шумо хоҳиш мекунам, ки агар мега ки ҳамин касе ки ай пеши бурома удалить накунад, фардо рӯзи қиёмат домангир мешавад, ки хай, кампире, охи, ин рӯз ягам мега, пага фуромӯш мекунам. Очаҷон, мегӯянд, ки ҳами ту очата, мисол, хабаргирӣ намера, қатъи очат қарӣ. Ҳами нисбати ман чӣ гуфта, чӣ гуфтани дорӣ, очаҷон? Охи, ҳеҷ гап фарзанд шашум намебина. Ҳар вега ай кор меям, меоя пеш, бачаҳо ҳамаш амтара меоянд. Неки аки хай, ами хел шид. Гуфти аму чи ки ҷанг доран, ҷанҷол доран, худ ба худ чӯ бикунан, амина напартоян. Ами илтимос дорум, ки дар телефони кадиме ки бошад, дар телевизора, телефон, ҳами кор куне, ҳами чиёи мина кор куне, ки ҳами мо ирӯзу пага мондем. Ба хотири Аллоҳ, ба хотири Офаридгор, ба хотири ҷувонмард будани маву шумо, ба хотире ки модаронро дӯст медорем, аз шабакаҳои иҷтимоӣ, модарҷон, илтимос кеста, ки видеоро удалить кунед.